худкушии як донишҷӯи факултаи биологияи донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамдарсҳо ва устодонашро ҳайратзада кардааст. Онҳо мегӯянд бо гузашти чанд рӯз то ҳол намефаҳманд ки Зокирамоҳ Холбоева узви дастаи ҳаваскорони факулта чаро қасд ба ҷони худ кард. Сайвали Қараев, як масъули факултаи биологияи донишгоҳи миллӣ, 15 ноябр дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт: Зокирамоҳ рӯзи шанбеи гузашта аз ошёнаи 4-уми манзили зисти амакаш воқеъ дар маҳаллаи маъруф ба гипразими Душанбе худро ба замин партофтааст. Ба гуфтаи Қараев, Зокирамоҳ Холбоева 18 сола буд ва дар курси дуюми факултаи биология таҳсил мекард. ин масъули факултаи биологияи донишгоҳи миллӣ мегӯяд сабаби даст ба худкушӣ задани Зокирамоҳ барои онҳо маълум нест, чун ба гуфтаи Сайвали Қараев дар рӯзҳои ахир дар рафтори Зокирамоҳ чизе тағйир накарда буд ва ӯ узви дастаи ҳаваскорони факулта буд. ҳамсабақон аз марги Зокирамоҳ замоне огоҳӣ ёфтанд ки мехостанд ӯро ба тамрин барои озмуни маҳфили зарифон даъват кунанд. Зокирамоҳ Холбоева дар ин даста рақоса буд ва бояд дар сабқати байни дастаҳои ҳаваскорони донишгоҳ иштирок мекард. Дар ҳоле ки устодони Зокирамоҳ Холбоева аз шарҳи сабабҳои даст ба худкушӣ задани ӯ изҳори бехабарӣ мекунанд, ҳамсабақонаш мегӯянд ки ӯ бо сабабҳои оилавӣ даст ба ин кор задааст. Як ҳамсабақи Зокирамоҳ ки нахост номаш бурда шавад гуфт: Зокирамоҳро мехостанд ба ҷавоне ба шавҳар диҳанд ки ӯ қабул надошт. Наздикони Зокирамоҳ Холбоева, сокинони шаҳри Сарафшан, то ҳол қазияро шарҳ надоданд ва маълум нест ки онҳо дар ин бора чӣ назар доранд. Маросими ҷанозаи Зокирамоҳ Холбоева рӯзи 11 ноябр дар зодгоҳаш шаҳри Сарафшан баргузор шудааст. соли 2016 дар Тоҷикистон 327 ҳодисаи худкушӣ ва ё талоши худкушӣ сабт шудааст. Ба ин иқдом 159 мард, 168 зан ва 55 ноболиғ даст заданд. Бархе аз занҳо аз рӯи ғарқшавӣ дар рудхонаҳо ба ҷони худ ҷабр мекунанд.